Салом дӯстон, салом подписчикои ман дар канали ютубам ва ин наворе ки шумо дида истодаед, ин аз Тоҷикистони азизи мо аст. Ин минтақаи Язгулом аст. Имрӯз 20 август 2021 сол аст. дӯсти ман, ҳамсабақи ман Бунафшахон, ки аз шаҳри Душанбе ба аёдати дӯстонаш, ба аёдати наздиконаш ба Язгулом омадааст. Ман аз ӯ хоҳиш кардам барои ман навор гирифта минтақаи Язгуломро фиристонад. Салом дӯстам Бунафшахон, салом. саломи Бунафшахонро ба дӯстон мерасонем ва бинед ки минтақаи Язгулом чӣ қадар минтақаи зебо аст, табиати зебо дорад. обро бинед ба монанди шир аст. ман аз дӯстам, ҳамсабақам хоҳиш кардам навор гирифта фиристонад, то ки дигар дӯстони ман, ки дар канали ман, дар саҳифаи ютуби ман ин наворро дида, яъне ман ба онҳо ватани азизро муаррифӣ мекунам, ки чӣ қадар ватани зебо дорем, чӣ қадар табиати зебо дорем. ростӣ дар бисёр давлатҳо будам, оби бисёр давлатҳоро нӯшидам, меваи зиёд давлатҳоро хӯрдаам, дар табиати зиёд давлатҳо гаштаам, аммо бовар кунед, дар ягон ҷо ман ҳамин хел табиати зебо ба монанди Тоҷикистон надидам. ҳамин хел оби ширини бомазза, оби хунук дар ягон ҷо надидам. ҳамин хел кӯҳҳои сар ба фалак печида, ҳамин хел табиати зебои сабзпӯш, дилкаш дар ягон ҷо надидам. ҳаст, аммо ба монанди Тоҷикистон не. мебинем ки зиёд инсонҳо ба саёҳат ба дигар давлатҳо мераванд, аммо шахсан ман фикр мекунам ки агар дар ватани зебои худмон истироҳат кунанд, дар чунин минтақаҳо рафта 1 моҳ 2 моҳ истироҳат кунанд, ин беҳтарин аст. ин ба саломатӣ муфид аст. масалан мо дар шаҳри Душанбе зиндагонӣ мекардем, аммо дар фасли тобистон ба минтақаҳои ҳамин хел кӯҳистон рафта 1 моҳ 1.5 моҳ истироҳат мекардем дар хонаи наздикон, хешу таборҳо, чунки ҳавои кӯҳсор тоза аст, обаш тоза аст, бехлор, бедору ва меваи тозаи ширин дорад. сабзавоташ ҳам тоза аст. беҳтарин ватан дорем. минтақаҳои зиёди Тоҷикистон ба монанди ҳамин Язгулом аст. ҳамагон медонем, нафароне ки дар он ҷо зиндагонӣ доранд бениҳоят хуб медонанд. аммо медонам ки нафароне ки масалан гирем дар шаҳри Душанбе ва гирду атрофи Душанбе зиндагонӣ мекунанд, на ҳама чунин минтақаҳоро медонанд ё дидаанд. ва хуб мешуд ки дар худи ватани худамон истироҳат мекардам, чунки беҳтарин ҳаво, беҳтарин меваву сабзавот, оби ширини бомазза дар Тоҷикистони азизи мо аст. дар чунин ҳаво истироҳат кардан ба саломатӣ бениҳоят фоида дорад. вақте ки дар навор дидам Тоҷикистонро, бовар кунед, ватан чӣ қадар дилкаш аст. дар куҷо ки бошем набошем ёди ватан мекунем. дили мо дар ватан аст. аммо бо сабабҳои оилавӣ мо дур аз ватанем, аммо бо ёди ватанем. худованд ватани мора, халқи мора дар паноҳаш нигаҳдор бошад. доимо обод бошад ватани мо, тинҷу амонӣ бошад.
табиати дилкаш, кӯҳҳоро бинед, дар байншон офтоб шӯлавар аст. Тоҷикистон худ давлати биҳиштосост. яъне бинед ки биҳишти рӯи замин гӯем хато намекунем. зиёд минтақаҳои Тоҷикистон ҳамин хел зебову дилкаш ҳастанд. касро дар ҳайрат мемонад ҳамин табиати зебои Тоҷикистон. ва мо ҳамсабақон аз тамоми минтақаҳои Тоҷикистон таҳсил мекардем. Байни мо маҳалчигӣ набуд, дӯстӣ монд ва то ҳозир дӯст ҳастем. саломат бошед дӯстони муҳтарам. дар амони худованд бошед. бо Тоҷикистон бошед.